салом алейкум подписчикони азизи ман, хуш омадед ба канали ман. имрӯз ман мехостам ки як намуд рагали ки ай ҳамада осунак, ай ҳамада камрасхотро ба шумо нишон диҳам. дар рагали барои мо чӣ даркорад? 500 грамм орд, 400 грамм равғани маска, фарқаш нест, маргарин, сливочный, чӣ хеле бошад, 400 грамм творог, 150 грамм шакар, намак, сода, уксус, 100 миллиграмм об, оби тоза, сахарни пудра. аввал мо чӣ сар мекунем? Аввал мо дар орд маскаро медозем, маскаро чоркунҷа мекунем, медозем. вақте ки маскаро ки дохтем, мана ҳамин хел ардалаш мекунем, то ки ҳамин маскаи мо ба орд якшона ранги хамири резонаквори мешавад. баъдан вақте ки мо ки мана хамир ҳамин хел резонак мекунем, баъд чӣ кор мекунем? баъд уксус мегирем. уксус мода дар кораи аввал камтар сода, ним қошуқчара, нимаш ҳамин қадар сода дар кораи мода. баъдан камтара уксус мекунем. об 100 миллиграмм меандозем бо ҳамроҳи сода. дидем? баъд ҳамаша омехта мекунем. хамири мо тайёр шид. мо орд 500 грамм дар кораем, ним кило. ира дар холодильник ним соат мемонемаш. ҳозир начинкаша тайёр мекунем. начинкаша ма творог гирифтагӣ метавонем шумо ҷем истифода баред. чӣ намуд ҷеми дошта бошед, чӣ намуд мисол зардолугияи олучаҳа ё ки чӣ намуди боша мешавад, себия фарқиш нест. ака ма ки дар хонам ки творог доштам, ба творог мекунем. дар ин творог камтар шакар медозам ки ширинак шавад. шакар медозам то хамири мо истода на и ҳамин шакар дар дарунаш чӣ мешавад, об мешавад. барои начинкаша хамирмона 4 тақсим мекунем. духтаро бахшиш, мисоли яке овозон паст боша, бахшиши зиёд 4 тақсим кардем. баъдан амира намехӯрем. баъд баъдан начинкаша медозем. начинкаша медозем.
баъдан болоша тухм мекунем дар духовка дар градуси 180 градус 20 минут мемонем шо. Акар духовкаи ҳар кас рости ҳар хела мехтон бубинем ки сархшид бигирем шо то и бачаи ма амқа чун калон шо ошпаз меша муҳама нелзе жалакай тайёр шид. аз ма чӣ кор мекунем ави гармогарам мо мегирем сахни пудра мекунем сахни пудра мекунем. Ана подписчикони азиз, рогалики мо тайёр шид. Беҳад ба маззаи бад омадай. ҳам расходаш кам, ҳам тарзи тайёркуниш осонак. барои ҳамин вақте ки ҳар як рогалика мисол дар сахни пудра ки кен дар лаган монден, болояшро ҳатман бори дигар ба ситка сахни пудра кунед. раҳмати калон ки бо ман будед.